Салом алейкум, народ. Мерим рӯзи дуюми тренировкаи Ронни Коллман. Рӯзи дуюм тренировкаи поча. Якум упражнение приседания со штангой на плечах. 5 подход 10 гуфтагиай. Ана ма агар рӯзи видео шаифтум даи боло нишон метиюм. Да тренировкаи плани Арнольд Шварценеггер фронтальный присед кадаги будум. Шумо метонен ба штангам хелӣ кинен ё ки дуюм вариант да инам хелӣ тренажёри Смит инҷа бу удобнитарай. Ана камтарак нозукӣ дора, бояд почаатона правилно монен. Агар почара неправилно монӣ, зонуо да зур мебияд ё ки миёнда. Барои ҳамин метонен обычный даже приседания бизанен. Ана акима рӯи план машқ кардастам, шумо метонен обычный приседания 5 подход бизанен. Мақсад штангра да пишти калатон монен, ё ҳамиҷада ё да обычный гриф штанга қатӣ бизанен. Ана устоста веса зиёд мекунем, веси даркориро меёвем. Амурад 3 подход мезанем, барои ки инҷа 5 подход 10 гуфтагӣ ки боша. Обычно 2-3 подход рабочий даркоре, тамом шарнеса 5 подход, максимальный вес. Ухели мешава карда, агар спортивное питание добавкот бисёр боша ки вероятности восстановить шиданат зиёд мешава, баъд метонӣ хата бикшида аз ал мақсад. Не ки агар ранги ма оби соф қатӣ машқ кунӣ, тогда желательно рабочий подходо 2-3 та басай даркор неста. Бисёр вақт ҳамин тренажёрро руст мекунанд. Желательно ягон кас да пештон беста ёрдам кунад вақти тов доданда. Инҷа мисол ма камтар веса вазбин кардам, инҷа руст кард дига худаш намеравад. То есть ям кас боша ки гирифтанда ва мондандам да ёрдамтон кунад. Так, мерем дуюм упражнение. Жим ногами 4 подход 12-таи. Ма уже аями вес сар кардам, барои ки почаам гарм буд. Шумо метонен постепенно зиёд кунен. Ана положение поча озяйма болоай, акцент ҳам да квадри мерам пеши по, ҳам да пушти поча. Ҳар як залда ҳамин тренажёр ҳар хела шумо бояд як точкаеро биёбем ки почаатона зуд чувствуд мекунен, зонуотон дард намекунад. Агар зону дард кунад, значит положение поча неправильное. Барои ҳамин мера ба назар бигирен. Ини машқ да эҳтиёт кунен, остафрорен, полный набардорен, где-то 95%, 90% бардорен ки полный бардошти вероятности зонура шикастан, майб кардан зиёд мешавад. Так, мерем сеюм упражнение. Выпады со штангой на плечах гуфтаги Ронни Коллман. То есть штангара до плечот мемонӣ. 2 подход 5 повторения. Барои ганда қинай. Шумо метонен да дустон бигирен ё гантел, ё штанга. Аку ощущение ки штанга да китфтай камтарак барои баланса нигоҳ кардан. Мисол миёнта рост мекунӣ, бисёр хам намешай. Камтар внимание и концентрация зиёд мешавад, за шо чи нагрузка зиёд мешавад. Барои 2 подход 50-таи мезанем. Ма якум грифи холӣ қатӣ задам тонистум, баъд ана 40 кило қатӣ натонистум ростига, баъд бообратно сабук кардам. Барои ҳамин шумо веса аккуратно бигирен якум ҳафтажда, а ҳафтаи дига примерно мефаҳмен ки кадом вес қатӣ бояд машқ кунен. Аккуратно мерем. Ана баъди выпады со штангой, сведение ног в тренажёре гуфтагиай бисёри бачаҳо упражнениеро намезананд, не ки упражнение зурай барои внутренней части поча. Агар форат почаат калон здоровый шава, ранги ки даста ҳама ҷоша качат мекунем, ку пеши даст, пушти даст, чтоб дастатон хушрӯ бутава. Почаро ҳам хеле қисм дора, бояд ҳама қисмоша качат кунем ки дар дигар упражнениҳо шумо да поддержка мекунад. Ранги мисол приседания, там выпады. Барои ҳамин стараться кунен ҳамаи мушакҳои почаро качат кунен, чтобы пропорцияш гум нашава. Упражнение хубай. Ана агар хушрӯ бизанӣ, оста плавно эффектша мефаҳмем. Бисёри тез мезананд, намефаҳманд талчоқ қатӣ. Ҳамчи хеле ки ман нишон додистам, оста бояд пауза қатӣ бизанед. Охирон упражнение разгибания ног в тренажёре. Ҳар як упражнение хеле ҷои вай дора.
рост мекунӣ чени қади худат ранги ягон мошинда мешини кус камеката чени худат мекунӣ ами тренажёро бисёр фитнес дам хеле аввали видеода диден ку аҷу шалиш кадам ам положение пучара чени худам кадам мондум ана ира се подход 12-таги гуфтагиай так разгибание ног охирон упражнения се подход 12-таги веса вазвин мекунем пучара добивать мекунем ба ҳами видеои дуюм рӯзи рони коломон тамом бо мо бошед подписаться лайка фаромӯш накунед ягон комментария боша нависен омада ҷавоб медиҳем зинда бошед